Дуруд амдиёрони азиз, имрӯз назди мо да умеҷонаи айноҳияи ванҷ айноҳияи ванҷ омадагиам. Як курс мо да лечение гирифтам. Кайки томографияшо овард, майра гуфта будам ки ду курс бояд мекашад тобати худат. Хай як курс гирифта, баъд яке гирехт. Яке киҷоиши хай корош қатъи тарафи Узбекистон сафар мекунад. Баъд мерава дар Узбекистон даҷа камта сабук мешавад. Баъд якум курс, дим курс да бояд биёя. Хай корош меғалта мерава, дим курса намеоя. Мера Узбекистон да сафар мекуна, хуфои корош меша ки дард меқапаш. Дард меқапашам, дарди миён. Баъд азоба телефонша мекова. Амҷода чӣ мекова? Клиника ки дар ҷо миён соз мекунад. Хай интернет шон меова як клиникара, рост мерава онҷа. Хай муроҷиат мекунад дар Узбекистон. Дохтар мега амхе хушрӯ қабул кард, муомилаи нағз кард. Мега дар муомилаош мега ма нағзис кардам. Хай томография ма дида, баъд гашт гуфт ки ами касали ту кӯҳна ҳай, ту ягон ҷо тобат кардай ё ки накардай? Баъд мега ки ман дар Тоҷикистон назди Бахтиёр да тобат кардам. Баъд мега номи тра гирифтам, фамилията доктор гуфт назди Шохев да. Баъд мега ҳо. Баъд мега гашт гуфт ки ту назди беҳтарин доктор да тобат гирифтаӣ. Дар Осиёи миёна ҳамун якумин доктори ҳаст ки стумра тобат мекунад. Хай шукри Худо, чӣ хеле бигем ки халқи хумон бояд хай мутахассисро ҳурмат кунем, якдигарро бояд падишка кунем. Ина нигаҳ кунем ки дар худи Узбекистон моро уже мешиносанд, қадр мекунанд. Орзу доранд ки ҳамихе докторо дар ҳамунҷа бошад. Баъд гуфта ки чӣ ба то охира тобат накардӣ? Гуфта як курс гирифтам, сабук шидам, қафои кором шидам. Баъд томографияро дидаи гуфта хай матра сабуктар мекунам. Не ки обязательно ки ай ҳами Узбекистон, Тоҷикистон рафти, рост пеши Бахтиёр бара. Ки итари касалои вазбина мо дар мо видеош тамошо мекунем. Мо ҳами қа мезанем, қади ҳам кор карда наметонем. ҳамихе представите ки ай Тоҷикистон берун ихе худмона ҳурмат мекунанд, ихе тоҷикоро дӯст медоранд, иззат мекунанд, бо муомилаи хушрӯ кард мега. Ина мо мутахассисем, мо хумон дарак надорем, моро дар уҷо мешиносанд, бо тавсия метаванд ки ҳамиҷа биёед. Бо чандин бемории дига монам ай ҳамун Узбекистон тавсия додагиянд ки барои назди Бахтиёр да бигирем. Хайна бо худаш рӯзи аввал да соз буд, баъд хай дуюм рӯзи хистам ки почако дига сӯхтани сахта валақ гаштан зур меояд. Баъд нашид дига ба ҳамунҷа ман фейсбукда дар омадам ки ҳамун сайтша ёфтам. Клиникаи Алмаз. Хай алоқа кардем қатишон. Он главврачам доктор, сардохторшам тоҷикира хай ҳамило хушро гап мезад. Хай адреса гуфт рафтем. Я рӯз ду рӯз табобата гирифтем, хай томография суратҳоро нишон додем. Ба рӯзи сеюм да омад, он вақти массажа баъд суҳбат кардем. қатиш савол ҷавоб кард ки касали ту чӣ қадар шуд. Ҳам хулоса ки ин чанд сола касала, чӣ қадар. Хулоса ки рӯзи сеюм да вақти ҳам массажда баъд савол ҷавоб кардем. баъд мара савол дод ки ягон ҷо муолиҷа рафтӣ, ягон ҷо муроҷиат карди, ягон табибай духтурай. Гуфтам хай модам ҳаст як акай Бахтиёр гуфтанем, хеле духтар ман акай Бахтиёр гуфтам, баъд насабта вай гуфт Шоев. Гуфтам бале. Баъд гуфт чӣ хел шуд? Чӣ ба гуфт ту дар он одам ҳамин дарди ту шифо наёфтааст? Ман ҳайрон. Гуфтам не, ман намедонам шифо наёфт. Ман дарди манам мардак зад, манам анами ҳол гуфтам бадам пеши вайда. Сол шудам уҷа ҳамин дард камтар гада почомо. Ҳай аҳамият надодам дига. Яку гуфтам соз, он мардак мана гуфт 10 рӯз дам зан. умеҷон баъд 10 рӯз биён касали ту гум мешавад. Ба хости Худо иншоаллоҳ. Ки мо нарафтем. Ин акоз дар ин вазъият гуфт ман мезанам ту ҳамун ҷои акай Бахтиёр овардагӣ касалта, ҳамун сидалишо бад. Ҳамун ҷо меорам, уҷаша мера худаш ҳамун мардак иншоаллоҳ ба амри Худо аввал Худованд ҳам мардак мезанад, туғри мекунад.
роста таърифи сахт. ташаккур. беҳтарин ҳам мардак бо ҳамун асос дар чӣ буда ки ҳамунҷа муомила ҳамун мардак мегӯям сардухтар вақта вақт меомад ям намуд муомила мекард қатид ки ҳамин дарда ҳис намекардида мардаки беҳтарин. баъд масъалаи хита пурсидем ки ака чӣ хел мешиносӣ? гуфт ман ҳамин хай мо духтуро. гуфт чӣ хел ҳамин мекоҳида ки ягон вай. баъд гуфт ҳамун видеоро ман тамошо мекунам. мардак беморое ҳастанд ки меоранд мо мебинем ки насилка қатъия ё ки не ки пеши мардак муддати 2 рӯз ҳаст беморш мега ман дидем ки як рӯза овардаш ва якас хес аҷош рад гашт. мо да гуфтам хело ғалтидагиян не ки ку табобат кардем то он дараҷа вай мардак мега не ман мега ҳамин асоси кори ман мега чи ҳамине ки ман ростима мегӯям. бемордам ростима мегӯям ҳамун коре ки метунам ҳавая мегӯям ки ман ҳамин кор аз даст меоям. ман гуфтам ҳамунҷа якай бахтиёр кардагӣ метонам меормад не ки сидалишота ман наметонам. гам гап рост мера як модда мезани бо мебиёд не ки ҳамин агар ёфти имконияту шароит пайдо кардӣ ҳамунҷа мерай. мо ҳамҷа чӣ гуфтанем ҳазор раҳмат ҳамун духтурои қадргунӣ мекунанд якдигара дӯстӣ мекунанд. ҳазор раҳмат ҳам ба халқаш ҳам ба муомилаи хубаш дора бо духтурои якдигара дӯст медоранд ҳурмат мекунанд қадри якдигара медонанд. ҳамун мисол ҳамун кори тура вай мардак медонад ки то кадом дараҷа ту мисол мебиёяй дасту ай он мардак ай хидаш ростира мегӯяд ки ман то ҳаминҷа метавонам дариша он мардакда ман ба ин дараҷаро ки бо қоил шава бага ки беҳтарин ҳамин духтур дар Осиё меона барои ман Осиё мумкин надорем. ҳазор раҳмат ба кори сидқинашон. баъд умиҷон омад Ӯзбекистон омад аввал гуфт ки бахтиёрҷон ман ҳозир дар чи ҳамун асосе ки гуфтаҳои ҳамун доктора ман дар чи ҳозир фаҳмидам ки ҳамун дардое ки ҳамун мардак гуфт ҳозир ман теза томография наовардам хидм омадам ҳамун ҷоҳоро қапида гуфт ин ҳамин ҷоҳотам ҳамун ҷое ки ҳамун мардак дар томография бировард мара гуфт асосан ҳамун ҷо аслан ма дар мо томография расмӣ дар курай аз тумра чӣ хеле ҳаст нест ма дастиқати ҳамаша мефаҳмам хулосаша гап мезанам да чизе ҳастай томография дар кор нест. доктора мара медони чӣ гуфта акай бахтиёр бо ман як чиз мегӯям ки живой диагностика як маҳси гуфт мекунад ҳамун дардота мегӯяд ту баъди гуфтани ҳама бира томография кун ҳама ёд мебирояд. охир дар гуфтанем ки умаҷон омад ҳамин салом кард ман кабинаш шагирдам як шогирдам хай ҳамин китфакума массаж дошт баъд дуромад гуфтем ҳозир мумкин нест ки гуфт не ман медорам гуфт ман медорам омад рост салом кард гуфт ман зиёрат омадам ман саломкунӣ омадам гуфт ман хато кардам ки пара курста нагирифтам аҳамият надодам не ки рафтам ки дар Ӯзбекистон духтурош ки шуморо қадрдонӣ карданд рӯи хотир ҳам ман хестам омадам биё дӯстӣ кунем якдигар фаҳмӣ кунем худо ҳаматонда шифо ҳатто падарам дар шумол ҳамин табобат гирифтагия мегӯм 15 солае ки ман шавқатиш гап задам мега соли 15 ки ман ҳамин дарда фаромӯш кардагия саломат дуо саломоро бирасон хай ҳамунҷа кун шифо аз ҷониби аллоҳ худованд сабаб мекунад хитона табаккала ба худо мекунем аллоҳ мода шифо биёр шумодам барори кор раҳмат барои таваҷҷӯҳ. саломат.